гурӯҳҳои даҳшатафкани ифротӣ аз вазъияти зудтағйирёбандаи минтақа ва ҷаҳон сӯистифода намуда кӯшиш мекунанд, ки дар баробари фурӯши силоҳу аслиҳа қочоқбарони маводи мухаддирро барои заифсозии сарҳади давлатӣ Иттиҳоди давлатҳои мустақил, ки минтақаи Тоҷикистон 60% онро ташкил медиҳад, таҳрик намоянд. Онҳо бо ин роҳ мақсад доранд, ки ҳадафҳои муғризонаи худро пиёда созанд, маблағи бедардимиён ба даст оранд ва вазъи иқтисодӣ, сиёсӣ, иҷтимоӣ ва амну суботи давлатҳоро ноором созанд. Ин ҳамлаҳои равонӣ аз ҷониби шаҳрвандони қонуншикани кишварҳои ҷанубӣ аз нуқтаи назари амният осибпазир содир карда мешаванд. дар пешгирии чунин таҳдидҳо ҷумҳурии Тоҷикистон дар сафи пеши мубориза қарор гирифтааст, ки ин омил аз тарафи коршиносони хориҷӣ ва ватанӣ эътироф шудааст. ҳамасола аз ҷониби Кумитаи давлатии амнияти миллӣ аз муомилоти ғайриқонунӣ миқдори зиёди воситаи нашадор мусодира мегардад ва интиқолу паҳншавии мин баъдаи он дар қаламрави дигар кишварҳои минтақа пешгирӣ мегардад. дар натиҷаи роҳандозии чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ, кормандони мақомоти амнияти миллӣ ва хизматчиёни ҳарбӣ, қушунҳои сарҳадӣ, Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи хизматрасонии дидбонгоҳи сарҳадии нуҳуми панҷоби қисми низоми 0307 раёсати қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон, воқеъ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти панҷоби ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонии вилояти Хатлон, як ҳолати қочоқи маводи мухаддир ошкор ва пешгирӣ карда шуд. зимни амалиёт аъзои гурӯҳи трансмиллии Наша Ҷаллоб, шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, Зарифов Шарофуддин Каримович, соли таваллудаш 1969, зода ва истиқоматкунандаи деҳаи панҷоби ҷамоати деҳоти панҷоби ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонии вилояти Хатлон, маълумоташ миёнаи махсус, оиладор, боздошт гардид. зимни кофтукови автомашинаи шахсии ӯ тамғаи Opel рақами қайди давлатиаш 2794 VS 03 TG аз дохили багоҷаш 4 борхалтаи рангашон кабуд бо миқдори махсусан калони маводи нашоовар дар 90 баста ва як адад зарфи пластикӣ дарёфт ва мусодира карда шуд. дар рафти чорабиниҳои оперативии тафтишотӣ аз рӯи нишондоди Зарифов Шарофиддин муайян карда шуд, ки ӯ бо истифода аз симкорти ширкати мобилии Афғонӣ бо шаҳрванди Афғонистон бо номи Хол тахминан 45-50 сола аъзои гурӯҳи қочоқбари трансмиллии Наша Ҷаллоб алоқаи доимӣ дорад. тибқи маслиҳати пешакӣ бо Зарифов Шарофиддин, қочоқбари афғон бо номи Хол бо 7 нафар аъзои мусаллаҳи гурӯҳаш тавассути хати сарҳади давлатӣ миқдори махсусан калони маводи мухаддирро ба ҳудуди Тоҷикистон интиқол додааст. дар минтақаи назди сарҳадии ҷамоати деҳоти панҷоби ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ бо Зарифов Шарофиддин вохӯрдааст ва маводи мухаддирро ба ӯ супорида бо ҳамроҳонаш бозпас ба самти Афғонистон рафтааст. Зарифов Шарофиддин мақсад дошт, ки маводи нашадорро дар махфигоҳ пинҳон намояд, вале кормандони амниятӣ ва марзбонон ӯро боздошт намуданд. солҳои зиёд мешавад, ки бо шаҳрванди Афғонистон ба номи Хол, сокини вилояти Тахори райони Янгиқалъа алоқамандам. аз Хол якчанд маротиба маводи муходира ба эвази маблағи пулӣ қабул кардам. рӯзи 11 январ бо ман ба алоқа баромад ва гуфт, ки дар назди фермаи совхоз соатҳои 2 ба 3 во бихӯрем. ман ба он тараф ҳаракат кардам. 7 нафарои афғон бо силоҳи оташфишон дар он ҷо буданд. ход дар мошини ман қалтаи кабути маводи нашадорро андохта ва гуфт, ки бурда дар ҳамон ҷои дар кори дактаи Чинор монад ва маблағи бояд маро $1,500 медод. дар сероғаи панҷоб мошинои зиёдеро дидам, симкарти афғониро партофтам. наздик рафтам, аз тарафи амнияти миллии минтақаи Пулоб маро дастгир карданд. тибқи хулосаи шуъбаи экспертӣ криминалистии агентии назорати маводи нашооварӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон, маводи нашооваре дарёфтшуда 79 кг 722 грамм нави ҳашиш, 9 кг 860 грамм нави афюн ва 975 грамм нави метамфетамин буда, вазни умумиашон 90 кг 557 граммро ташкил медиҳад. вобаста ба ҳолати мазкур аз тарафи шуъбаи тафтишоти гурӯҳи фаврии раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон бо дастрасии моддаҳои 36 қисми 5, 200 қисми 4 банди Д, 289 қисми 3 ва 335 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, тафтишоти пешакӣ идома дорад. аз ҳар як сокини ҷомеа хоҳиш карда мешавад, ки дар роҳи пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ ва ҳифзу марзу буми кишвар саҳмгузор бошанд. зеро ҳифзи ватан вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад.